Ассалому алейкум духтарако, сазе нағзен саломати хубай акция калон рафтеста. Ина бо касе ки у дафаш успед накад натонист гирифта марҳамат. Ина боз ҳам акция рафтеста. Ина ми ипекои фасони хушру. Ина ҳози як табақта нишон метам. Ҳамаи ҳамино акция штагиай 400 сомонӣ. Касе ки бо оптум мегира арзонтар мешава. Ира бинем бо ирангиш чихе хушрувай. Оптум аз 5 та болояй духтаро. Ина савзи талхабарг баъд ана савза бисёр гирифтан ана савз ҳаст. Аз якта ба якта нишон метам бинем. Ина коричневи раҳози ҳам қа хушру харидастиян исол мана шоколаднови чи материале боша ҳами цветша зур гирифтастиян. Инчунин ана рангам ранги хушрувай. Ина кадом меша ки мегирен духтарако скриншот карда партоен. Дарава как доставщик шумода доставка мекна. Доставщики мо занакай. Ҳамино 600 сомон кам набдана. Ози акция шидагиай 400 сомон. Ина марҳамат рангошон аҷоиботай кишоен 600 ми будана? 600 будан ҳози акция шидагиай духтаро. Хеле фикр накунед ки мо арзон кардем, значит сорт дигаи. Ина Купра ипеки оригинала. Купра ипеки тоза марҳамат мебарам бо айпеш бинен багирен духтарако. Ина занакай доставщик мо бо дили пур метонен дархост кунен. Дарав шумода доставка кунен. Расветкоша бинен охи. Ҳамаш хушрувай. Ҳама янами цветои хадавои фасони хушру. Мана ами цвета зур гирифтестияна. Ина духтарако иглаш бо дига глай диден. Аҷоиб хушру махултон шава ҳами скриншот кунем равон кунем ва шумода равон кунем. Ина мирам зур гирифтестиян духтарако. Алакай чандин бор шид мо пешниҳод кардастем. Муштариё гирифтестиян. Ана бад ина игл и цветаш. Мана цветаш хушру. Бирзовирам зур мегиран. Ҳамаи расветко хулас хадавоян ҳамаш хушруван. Ана духтарако ина касе дар нарасида буд ай бо омадая. Ина марамат касе светли гуфтагӣ буд омадагӣ ҳаст. Баъд ҳоҷиёна касе мехост мана ипеки сафеди хушруби ҳоҷионаям ҳастай. Марҳамат купра ипекан бо мебаранд бинен духтарако баъд метонен ки харидорӣ кунен. Мана кабутуш сафедаш мана бирзовиш и бо дига гулай духтарако бирӯзашам фасонака ина айпеш бо мебарантона бинен боваридору маъқултон мешава. Мана ина игл як дона монда иглам хушру харидан духтаро. Ина як дони дигаш монда касида раса зардам як духтарак присида буд надоштем як таидри боро буромадагиай. Ина марамат нависен касе успед кад ази метонен харидорӣ кунен 400 сомон. И тарафама ишам ям яктая ана ям як дона мондагиай духтаро расчетотона гирен 400 сомон. Ана инош ҳастая озрашта. Мана то охира тамошо кунед ози ҷакардои туркирам нишон метем ва ёям распродажа шидагиай аз уноям чанд касо гирифтан хушрувай. Мана инаи сетаям ҳамин нархай 400 сомон. Баъд анаям ҷакардаи туркӣ ина бинен ҷакардаш ина хеле мешава. Хулас инам 400 сомон як либосаш. Ана баъд тамошобино нигоҳ кунед ҷакардаҳои туркӣ арзон шид. Ино дар хотиртон боша чанд сум буд? 800 буд ба 600 буд. ҳозир боша кам ки мондагиай ҳамаи инора акция кардаган. ҳозир ҳамаи расветкоша нишон метам. Ина нигоҳ кунед нархошон 400 сомон. Мана ин цветчам бинен чихе хушрӯй бо ҳамха сангош пурра задагӣ сангои хушрӯ задагиай ки аҷоибот ҷакардаи туркӣ сабукак дар тобистон мешава ки пушен духтарако ина пушташ инем хелияй. Хулас кадамиш ки дар кор мешава ина малина цвет ози модаи духтарако успед кунед ази малинашам гирен. Аҷоиб хушрӯй баъд сафедаш фасона ина сафедчам фасона ки хушрӯвай гила бинен охи чихе хушрӯчай. Мана аросакодам гирен аҷоибот меброя. Ям ҳамхе 400 сомон. Ана баъд анаи ранга бисёри баъд гирифтан кабути осмониам қаро ёдама мекушоя чанд касое ки гирифтагӣ будан шахсан мешинохтемшона кирта кардан аҷоиб хушромад кирташ. Аз ин бошад яктая анаи аранҷивиш якта мондагиай якти дига бо ина хеле савзшам як дона мондагиай. Аз аними дигил яктаи мондагиан. Мана нохташ кам будан яктаи мондай аз ҳамию ай ҳами. Хулас ҳамаи ҳамино нархошон 400 сомонӣ. Кадомиш ки дар кор мешавад дарава как скриншот карда партоен доставщик ҳами рӯз бурда мерасонатона.